алиакбар қурбонов сокини душанбе пушаймонест ки ба 200 ҳа0р сомонӣ ҳам ки бошад аз чен мошини барқӣ ё электромобил харид мақсадаш кор дар ширкати такси буд ки ҳоло мекунад ва аз мошинаш хурсанд аст зеро харҷи хеле кам дорад дар ҳақиқат фоидашамиа ки 50 сомон да заправкаи свет мекуни 20-250 комет мегарди фоидашами монанди алиакбар дар соли гузашта садҳо сокини дигари тоҷикистон ҳам асосан аз чин ва кишварҳои дигар мошини барқӣ ворид кардаанд раҳбари хадамоти гумруки тоҷикистон хабар дод ки пас аз озод шудани воридоти мошинҳои барқӣ аз пардохти гумрукӣ воридоти онҳо бо суръат афзоиш ёфтааст бгем воситаҳои нақлиёт бо муҳаррики барқӣ дар соли 2023 ҳамагӣ 3316 адада ташкил додааст ба маблағи 583 мллн доллар давра ба давра воридоти намуди мошинҳо зиёд шудааст ба гуфтаи каримзода бештар аз сҳа00 мошини барқиро шахсони алоҳида ворид кардаанд ширкатҳои таксӣ ва чанд ширкати хурд низ ба ворид кардану фурӯши мошинҳои барқӣ машғуланд нархи онҳо аз п0а0 ҳазор сомонӣ мегузарад мошинҳои барқиро барои истифодаи хусусӣ ва ҳам кор дар ширкатҳои таксӣ мехаридаанд таҳлилгарон мегӯянд барои афзоиши мошинҳои барқӣ набояд пардохтҳои иловагӣ таъйин шавад байни мардуми тоҷикистон аз алалхусус байни сокинони пойтахт шаҳри душанбе ва вилояти суғд алалхуу шаҳри хуҷанд бештар талаботи мардум ба мошинҳои электромобилҳо мошинҳои ки дорои акомулиятроҳи барқӣ ҳастанд ба онҳо калонтар аст аввали соли 2022 парлумони тоҷикистон овардани нақлиёти барқиро ба кишвар аз боҷи гумрукӣ озод кард акнун ворид кардани электромобилҳо электробусҳо троллейбусҳо ва монанди онҳо ба кишвар ба муҳлати даҳ сол аз боҷи гумрукӣ озод аст ин ба талаби иттиҳоди аврупо ва созмонҳои байналмилалӣ мувофиқ аст ки тоҷикистон бештар ба самти иқтисоди сабз яъне безарар барои муҳити зист ҳаракат кунад воридоти нақлиёти барқӣ ҳамчунин аз андози арзиши иловашуда ва аксиз озод аст нуктаи манфӣ он аст ки соҳаҳои озод аз боҷу андозҳо дар тоҷикистон одатан зуд монополӣ мешаванд ва ба нархҳо таъсир мегузоранд